ассалому алайкум бародаро, ҳама кас ҳастозин. Бародаро, имрӯзак рӯзи мо, яъне ки 15 август, Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 164 сомону 50 дирҳам ва дар Бонки Рисхата низ 1000 рубл 164 сомону 50 дирҳам, Алифбонк ҳам 1000 рубл 164 сомону 50 дирҳам, дар Спитаминбонк ҳам бародарои ҷон доллар бошад 10,25, евро бошад 10,61 дар Бонки Миллии Тоҷикистон. Бонки Рисхата доллар 10,25, евро 10,45. бародарои ҷон, як чизи дигар ногуфта намонад. ҳаматон хоҳиш мекунем дар комментарияҳо гапҳои қабеҳ назанем ва лайк подписатсияро фаромӯш намекунем. боқӣ сарбаланду обод бошем.